Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо карьераи худро барқарор мекунад. Оиди ичи ҷангвари пешинаи UFC ва комментатори Eagle FC Чел Сонен хабар дод ва гуфт ки мухлисони Сехудо хурсанд шаванд, чунки кумири шумо бармегардад. Ма аз Генри пурсидам: ту аниқ бармегардӣ? Ӯ ба ман дар ҷавоб гуфт ки бале, ман аллакай бо юсада ҳамкорӣ карда истодам ва дар як рӯз 2 маротиба тамрин карда истодам. Ман тайёрам. Ман бо Волкановский ҷангидан мехоҳам. баъди ин суханҳо ман ба Сехудо гуфтам ки Волкановский аллакай рақиб дорад. Ту зидди дигар ҷангувар ҷангидан намехоҳӣ? Аммо Сехудо дар ин саволи ман ҷавоб надод. ӯ ба ман гуфт ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Волкановский ӯ тайёр аст ки камарбандро тӯли чанд сол ҳимоя кунад. ҳамчунин Сехудо гуфт ки агар дар муҳориба зидди Волкановский шикаст хӯрад, пас дар вазни ним сабук мемонад ва бо дигар ҷангуварон муҳориба мегузаронад. барои ҳамин мухлисони Сехудо хурсандӣ кунед, чунки кумири шумо бармегардад, гуфтааст Сонен. хотиррасон мекунем ки Генри Сехудо дар ду вазн 57 ва 61 килограмми UFC чемпион буд ва акнун дар вазни 66 килограмм чемпион шудан мехоҳад. дӯстон, агар ки Сехудо дар ҳақиқат чемпиони вазни 66 килограмм шавад, пас ӯ ягона шахсе мешавад ки дар се вазни UFC чемпион шудааст. ба фикри шумо Генри Сехудо дар вазни ним сабук имконияти чемпион шуданро дорад ё не? метонем фикротона нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер боварӣ дорад ки дар муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ҷастин Гейҷ мо Чарлз Оливераи тамоман дигарро мебинем. то охирон сол ман ба Оливера дар муҳориба зидди Ҷастин Гейҷ ягон имконият намедодам, аммо Чарлз Оливера аз пастӣ хеста карьераи худро пурра тағйир дод. ӯ зарбазани хеле хатарнок шуд. бар замми ин ӯ яке аз бузургтарин устодони сабмишинҳо дар таърихи ин намуди варзиш аст. ӯ маро ва Дастин Порьеро фавран шикаст дод. чунин корҳо ба ту боз ҳам боварӣ зиёд медиҳанд вақте ки ту ба қафас мебароӣ. ман фикр мекунам ки дар муҳориба зидди Гейҷи мо аз ҳама Оливераи сахт ба худ боварӣ доштаро мебинем. дар соли 2021 мо дидем ки чӣ гуна ӯ соҳиби камарбанд шуд ва баъд ӯ камарбанди худро ҳимоя кард, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни Чарлз Оливера ва Ҷастин Гейҷ рӯзи 7 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад. шаби гузашта ташкилоти UFC расман ҳамаи турнирҳои моҳи феврали худро нишон доданд ва чӣ хеле ки мебинем аллакай рӯзи 6 феврал турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба дар вазни миёна байни Ҷек Хермансон ва Шон Стрикланд мешавад. баъди он рӯзи 13 феврал турнири UFC 271 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнир ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна реванш байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Роберт Уитакер мешавад. баъд рӯзи 20 феврал турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнир дар вазни сабук муҳориба байни Рафаэл Физиев ва Рафаэл дос Сантос хоҳад шуд. ва охирон турнири UFC дар моҳи феврал рӯзи 27 феврал баргузор мегардад ва ин муҳориба дар вазни сабук муҳорибаи довталабӣ дар турнири UFC Fight Night байни Ислам Махаҷев ва Бениэл Дариюш хоҳад шуд. ва дӯстон, бояд гуфт ки Ислам Махаҷев барои муҳориба зидди Бениэл Дариюш сахт омода шуда истодааст ва ӯ барои ин муҳориба тайёр аст. оиди ин чиз дӯст ва мураббии ӯ Ҳабиб Нурмагомедов хабар дод. ин рӯзи хуби спарингҳо буд ва ман хеле шодам назорат кардан ки чӣ гуна Ислам омода аст. 26 рӯз то муҳориба, ҳамаи чиз дар ҷояш, навиштааст Нурмагомедов дар Инстаграм. дӯстон, худи шумо аз ин 4 турнири моҳи феврал буда кадомша бисёртар интизорен? метонем фикротона нависен. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня гуфт ки агар Роберт Уитакер фикр кунад ки дар вақти муҳориба нақшаи дигар касро истифода бурда метонад, пас ӯ беақл аст. ма дар ин муҳориба бояд ки дар ҳар як мавқеъ бартарӣ дошта бошам. дар стойка, дар греплинг, дар клинч, дар назди сетка, дар гӯштин. барои ҳамин ман ният дорам ки аз муҳорибаи якум дида беҳтаринтар баромад кунам. ман медонам ки ин дафъа ӯ дигар гуна ҷангидан мехоҳад, аммо ман ҳам дигар гуна меҷангам ва бо дигар нақша мебарам.
агар ӯ фикр кунад ки нақшаи дигар касро истифода бурда маро шикаст дода метавонад, пас ӯ беақл аст. ман ӯро аллакай шикаст додагиям ва барои ҳамин ман дар ӯ хатар намебинам. аммо ба ҳар ҳол ман барои ин муҳориба хеле ҷиддӣ омода шуда мебарам. ман дар тамринҳои ҷисмонӣ сахт кор кардам. барои ҳамин Роберт Уитакер аз қувваи ман ҳайрон хоҳад шуд. дар якум муҳориба клинч ва гӯштинг набуд. не ки дар ин муҳориба агар кор то он ҷо рава, пас Роберт мебинад ки чӣ қадар ман ба қувватам гуфтааст Адесanya. дӯстон, ба фикри худи шумо дар ин муҳориба Уитакер реванш гирифта метавонад ё боз Энд Стил мешава? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.